ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шуморо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешраи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсия фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. дӯстон, кадоме ки границара бошад ба сарҳади Қазоқистон, мо ба шумо ширкати Акаи Собирро тавсия медиҳем. беҳтарин ширкат аст. Акаи Собир дӯстон беҳтарин шахсият ба нави мошини қати мақсад граница мегирад, мебарад, меорад. марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед. иншоалло ки одами чақчақия дар раҳ зиқ намешавем. баъдро номерҳои ватсап мондагӣ муроҷиат кунед. ба ҳаматон дӯстон, роҳи сафед. дӯстон, мегузарем ба якумин эълони имрӯза. замини фурӯшӣ ҳастаи қарордод айниҳол дар ноҳияи Данғара. 8 сотиқ замин деҳаи 401 меган. дӯстон, сентри мақсад 400 меган. нархи 60 000 сомонӣ. хулоса дар наздаш мактаб, магазин, ҳама чиз ҳаст. масҷид дар ҷои беҳтарин барои хона кандан, ҷои беҳтарин. дӯстон, 8 сотиқ замин, нархи 60 000 сомонӣ, боз арзон мешавад. телефони барои тамос, номерҳои ватсапаш 41 54. марҳамат дӯстон, замин маълумоти аниқтарашон метавонед аз худашон дастрас кунед. дӯстон, эълони навбатии мо хонаи фурӯшӣ қарордод айниҳол дар ноҳияи Файзобод. 10 сотиқ замин, 4 дар хона, ҳолаташ беҳтарин. хулоса оби свет ҳам мега ки дорад бародаро. айниҳол дар ноҳияи Файзобод ҳуҷҷатош проблема нестан, ҳуҷҷат дорад. 10 сотиқ замин, 4 дар хона, нархша 260 000 сомон мега бародаро, боз муомила дорад. номерҳои 2360, номерҳои дастеш, номерҳои простош монаган бародаро. марҳамат, соҳиби хона видео карга ҳамаша фаҳмондага ки масъала чӣ хели хонае. марҳамат, касоне ки дар кӯша зам бинед. салому алайкум. як хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Файзобод, 4 дар хона, инаи калидор, ин хона медрои ҳамомай истава. як хонаи дигар дедиски хона, инаи хонаи калон 5 ба 3. хонаи 5 ба 3 нав римон кардагӣ. ҳама ҷиҳата хушрӯкадагӣ, қоидавӣ, қолинош фуридагӣ, ҳамаш 100%. чор дар хона, якташ тагаш стяжка надорад, тамом. дигаш ҳамаш қоидави тайёр. паталако задагӣ, ҳамаш свет пули об, ҳамаш раҳ пули трансформатор пули, ҳамаш додагӣ. қоидави тайёрай. карочи 12 сотиқ. салому алайкум бародаро. инами замин дар ноҳияи Фархор, калхоси Калмаркс, тарафи Сталин. бачаҳо ками инами ай тарафи ҳамисинен мефаҳме. ина ҳамсояи ҷа зиндагӣ мекунем. ина ҳамсоя ай тараф неҷа раҳ дорад. ду тараф раҳа. ини пара қатияни пеши решотко қатиян раҳ дора. о насини матарол пеши матарол қатияни раҳ дора. мақсад на ҳамсояҳо зиндагӣ мекунан ҳамон. 10 сотиқ замин ака. мақсад чӣ мекунем? нарша ва тай видео менависем. мақсад бо биенай пеш гап мезанем. мақсад ина ака, ина ҳамсояҳо ҳама ҳастанд.
کمی خویشمنده این نمره تلفن هم میبینید زنگ زنید. دوستان نگذاریم با چهارمین اعلان امروزه مغازین فروشی هست. مغازین запчасти ماشین‌های اوپل و مرسدس در شهر دوشنبه автосентр. مغازین درازش 8 متر، پهنش 5 متر بود. алиш намешавад тоқа сум дар кора нархаш бо маслиҳат дӯстон азиз. мақсад дидесен дар миёни ҳама запчастҳои мошин ҳастанд, мотор, ана коробка ҳамаш ҳастанд бадро. нархаш бо маслиҳат марҳамат номерҳои ватсап монагай занг бидед, маълумоти аниқтарашон метавонед аз худашон дастрас кунед. дӯстони азиз, эълони навбатимон хонаи фурӯши айниҳол қарор дар шаҳри душанбе Мойкач тезгари болош меган бардор. нарша 260 000 сомон мега, 3 дар хона, 6 сотиқ замин, оби свет ҳам дорад бардор. дӯстон, хона бо хишти пухта бардоштага, ҳолаташ беҳтарин, ҷояш соҳиби хона қайтига, мақсад ҷояш ҷои хубай. бисёр дар комментар менависанд аз акан насиндаҷа аз шаҳри душанбе бисёр манаварги дару трезаҳо часпондаги, ҳолаташ хуб, просто медорой ана зиндагӣ мекунед дӯстони азиз. масалан шикатфурӯш мекунӣ, берунаша дидесин харид дар чӣ ҳолатай. нархаш 260 000 сомонӣ, номерҳои дастиш 8027, номерҳои ватсапаш 75 00. дӯстон марҳамат муроҷиат кунед. дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастай қарор айни ҳол дар шаҳри душанбе дар якум ошёна, як дар хона бардор, як комнатага 30 метри квадрати мебошад. дар пушти автовокзал ана нархша 200 000 сомонӣ мега, ана дар назди аҷина бозор қарор дорад, пеши супермаркети ёварда. дӯстон, дом худи 4 этажа ҳай, ана хона қарор дорад дар якум этаж. свет о ҳам дорад. номерҳои ватсапаш 3277 бардор, номерҳои ватсапшан. марҳамат касоне ки ана квартира харидӣ бошед, нархи 200 000 сомонӣ боз арзон мешавад. занг биден, аз номи канали мо ҳатман салом расонед. дӯстони азиз, хонаи навбатии мо қарор дар шаҳри ҳисор, деҳаи автобус қарор назди магазинҳо ва таксиҳо. хона 3 дар хона иборат буда ва 2 сотиқ замин. оби светам ҳастай бардор, ҳуҷҷатош 100% оформид карда метием, соҳиби хона қайд карда. гирди хона забор маҳкам барои ремонт тайёрай. илтимос фақат хадори аниқ замида, нархша 95 000 сомонӣ мега. номерҳои ватсапаш 904 22 36 32 бардор, номерҳои ватсапшан. марҳамат касоне ки аз шаҳри ҳисор дар комментар нависа биден, занг биден дӯстон, маълумоти аниқтари хонаро аз худашон дастрас кунед. дӯстон, хонаи ҳаштумини мо дар навори имрӯза қарор дар ноҳияи тоҷикобод, ана деҳаи армалигиш меган, ҳозира себистон. 4 дар хона бо подвалаш, як калидор, ванна, комната бо таъмири хуб. оби светам ҳам дора бардор, ҳамаи ҳуҷҷатош 100%, замин ҳамвор 10 сотиқ дорад. 10 сотиқ замин, 4 дар хона. хона сохтмонаш 70% тайёрай. хадори аниқ замида, нархша 100 000 сомонӣ мега. дӯстон, бо савдои хуб дорад. номерҳои дастиш 87 19 занг бардор, маълумоти аниқтари хонаро метавонед аз худи соҳибаш дастрас кунед. ва дӯстон, нуҳумин эълони мо, хонаи фурӯшии мо қарор дар ноҳияи варзоб, деҳаи харандон. алиш меша бо духонага, 4 дар хона, 6 сотиқ замин, лисенсияи домои СССР. ҳавлӣ дар харангони миёна қарор дорад, 6 сотиқ замин, боғи мевадиҳанда дорад. дӯстон, нархша 100 000 сомон мега, боз арзон мешавад. документош 100%. дарозаи хона дӯстон 320 ба 5 мебошад. марҳамат касоне ки хадори аниқ бошад, дар номерҳои дастиш марҳамат занг бидед, маълумоти аниқтари хонаро аз худашон дастрас кунед. ва дӯстони азиз, касоне ки ягон чи барои фурӯхтани ё ин ки реклама кардан дошта бошед, мошин ё ин ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания,
марҳамат дар ватсап равон кунед. Иншоалло ки мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва дӯстон, даҳумин хонаи фурӯшии мо қарор дорад дар ноҳияи Ҳамадон, деҳаи Бузахонаш мегӯяд. ана 3 дар хона, 10 сотиқ замин дар ноҳияи Ҳамадон, деҳаи Бузахон. нархша 120 000 сомон мегӯяд. барои ана кишт кардан, барои гандум кодан, барои ишолӣ кодан 30 сотиқи дигар дӯстон замин дорад. нархаш бо маслиҳат, нархша 120 000 сомони нарх карда боз арзон мешавад. телефона барои тамос 985 88 99 13. марҳамат, замин маълумоти аниқаи хонаро аз худашон дастрас кунед. дӯстон, эълони навбатии мо, хонаи фурӯшии мо қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Бӯстон. хона иборат аз 4 дар хона, ҳаммом аз дарун тайёр мебошад. 3 дар хона 6x3, 1 этаж 4.5x3.5 метрои зиндагӣ мекунӣ. кухни, ошхона, ҳоҷатхона, фундаментош рехтагӣ тайёрай. гирди хона забор дорад, дарвоза задагӣ тайёрай. гири пушаймон намешавад. соҳиби хона қайд карда 4 дар хона, 5 сотиқ замин. документош ҳамаш 100%, оби светам дорад, проблема нестай. хона соли 2021 сол сохта шидагӣ. аз хона то қалъа 3 километр аз маҷбури фурӯхтесем сарошна сум дар кори соҳиби хона қайд карда. ҳамсояи хубам дорад. нархаш 215 000 сомони бародаро боз арзон мешавад. марҳамат, замин маълумоти аниқаи хонаро аз худашон дастрас кунед. дӯстон, то видеои оянда хайр дар паноҳи Аллоҳ бошед.